айки мошин харидан апаст не бачаҳои азиз. ҳозир дар ин видео мефаҳмонам шумода ҳама гапҳоро навистагиам. одамое ки як гапа повтор мекунад 10 бор, дар ҳама видеош як гапа мегӯяд. Fully full. Дигам full option. Бо гапа ҳархела мегӯям ки типа и гапи мунай бо дар бораи ҳамин гап ҷанг мешавад ки мега и гапа ту нагӯ, мега и гап темаи мунай. Сеюм лифт. Бардор азиз, лифти чӣ хеле? Лифте ки дар этажа места, дар хона места. Чӣ хеле лифт? Маънои лифт чие? Чорум, 4 та баллон. Шумо дар мардам дар $100,000, дар $10,000 мошин мефурӯшед. Бо мошини шумо баллон надоштагӣ боша, мегӯед ки 4 та баллон. 4 моҳа вай шикам дорад ё ки чӣ? Ҳамин мошина солша гуфти бас бардор азиз, 4 моҳаша нагӯ. ҳолати хуб. одамо азоб мекашад, ай шумо мошин мехарад, шумо мегӯед ҳолати хуб. Бо мошини шумо дар ҳолати безеб боша. мошини тоза. мошиное ки шумо мефурӯшед ай беғарзи мойка не, ва мега мошини тоза. Барои чӣ? Шумо мошини чик нафрӯхтесе ку наги мошини тоза, бардор азиз.